бале бардор мавзӯи имрӯзае ки мо дар бораш гап мезанем хеле ҳам мавзӯи муҳиме, лекин ба ғайр аз ин бо як мавзӯи муҳими дигаре дорем ки ман мехоҳам ки пеш аз видеоро сар кардан дар бораи гап занем. ҷобиров Алиҷон Ҳайдарович, соли таваллудиш 2001, аз 24 августи соли 2021 беному нишон гум шудагиай. Касе ки чӣ маълумоте дар бораи ҳамин одам дора, илтимос ба ҳамин рақамҳои болои экран буда ба алоқа бароен. Ба ҳамин тариқ метавонед дар комментария ҳам бинависен чӣ маълумоте ки дошта бошен ё ин ки охирон бор кай ва дар куҷо дидагӣ буден ша баъди 24 август ва пеш ин ҳам бошам муҳима ин информатсия. Дар ин бора мо дар видеои дига пурратар гап мезанем ки чӣ рух додагиай боӣ ва чӣ метавонист рух бита. Ҳозир ашда боша корот ки ҳамин қадар маълумот касе ки ягон маълумот дошта боша илтимос алоқа бароен ва сар мекунем видеоро. Яъне ки дар комментария ма данависондастиян ки чӣ маъно дорад чӣ бо одамо байкатӣ равад кардастиян зидди МТС ва ӯ чӣ кор кардагиай. Бале ман метавонам шуморо фаҳмида ки дар интернет порчаи ролика мепафтиян поделиться мекунанд ва ту мебинӣ ки як паданалаш шӯхӣ кардааст, яъне ки стендап гузарондаста ва дар шӯхиёш дина пас мезананд, ҳам дини ислом ва ҳам дини христианствора ва ҳамчунин албатта ки одамое ки пайрави ҳамин диноанд, яъне ки ҳам мусулмонову ҳам христианинора. Я думаю, Бог смотрит на священников как на ролевиков, как они наряжаются в свои мантии, покупают эти кресты огромные на Алиэкспресс. Слышали, как они разговаривают? Типа «Бог есть». Недавно новость услышал еще, что икона мироточит, по сути плачет. Мне так неприятно стало, что Бог показывает себя через плач. Мне кажется, следующая новость будет, что у иконы начались месячные. Воу, по краю ходишь. А я вот думаю, мусульманам тяжелее, чем христианам. У вас много атрибутов, типа там ковер. Просто боюсь представить, насколько сложно. Идешь с ковром в мечеть. Про Бога не надо, тебя нормально же просят. Вы решили, значит, вписаться за Бога, да? ва саволи тамошобино дар ие ки ака дар иҷа чӣ гап рафтестай пурратар фаҳмон барои чӣ причём дар иҷа связ байни ин одаме ки шӯхӣ кардастай МТС ва чӣ ба ҳама одамо МТС отказ кардасиян ва ҳама чӣ ба зидди МТС байкатӣ равад кардасиян. В общем чӣ гапай дар иҷа албатта ки дар ин видео пурратар мефаҳмем. махсус сайте ҳастае ки шумо дар ӯ сайт даромада метавонед бинед ки ба наздикӣ кӣ бозӣ ва ки ҷанг дора ва дар бурди ҷанговару бозингари дӯстдоштаихтон шумо метавонед ки пул кор кунед ва фаромӯш накунед ки дар вақти якум бозӣ кардантон промокоди канала истифода баред. ин промокод ба шумо имконият медиҳад ки то 6500 рубла бонус ба даст биёред. ҳама маълумотҳои лозима дар якум комментария закрепи чидагиай ва шахсоне ки мехоҳанд реклама харидорӣ кунанд бародаро чунин дархостро дар комментария нанависед. дар описанияи видео бидароен дар ҳамуҷа сайти инстаграм ва телеграми ман ҳастай ва ҳамчунин телеграм канал ҳастай. дар ӯ каналам бидороен ки видеое ки дар иҷа намешавад ма дар онҷа мепартом ва дар бораи видеои ояндара интихоб кардан апрос мегзаронем. апрос ҳам дар ҳамуҷа мегзарад. шумо метавонед ки видеои ояндара интихоб кунед ки мо дар бораи кадом мавзӯъ видео ба навор бигирем. ссилкаи личкаи телеграми ман ва ссилкаи телеграм канал дар описания. дар платформаи кинотеатрии онлайни Кион аз ширкати МТС премьераи трейлерии сериали нави ҷанҷолбарангези русии пингвинҳои модари ман, яъне ки пингвини моей мамы аз Наталья Мешникова баргузор мешавад. дар филм саҳнаҳои таҳқири худо, дин ва арзишҳои исломӣ мавҷуд аст. баъди оне ки премьери серияҳои ин филм паҳн мешавад, ҳар як фаъолони интернет чӣ аз блогерҳо бошад чӣ аз тамошобино бошад, ҳар як шахсе ки дар интернет даст дошт аз ин кор бохабар буд бетараф намешаванд ва суханҳои хучона нисбати ин мегӯянд ва халқа даъват мекунанд ки байкатӣ равад кунанд зидди МТС ва аз ӯ даст кашанд. Салам алейкум. Я обращаюсь ко всем, кто называет себя мусульманами, и ко всем, кто верит в Бога. Недавно компания МТС выпустила фильм, где один из актеров, Евгений Сидоров, издевается и глумится над исламом и над Господом. Я призываю всех, кто называет себя мусульманами, бойкотировать компанию МТС, сим-карты и все, что связано с ней, дабы показать им, где их место. Я запускаю флешмоб «Бойкот МТС». Если ты мусульманин, то присоединяйся ко мне. ва ҳамчунин ба ғайр аз халқи мусалмон христианинҳо ҳам норозигии худшона нисбати ин кор баён карданд. чихеле ки изданияи Ридус хабар мета, ҳаракати иҷтимоии ҳомиёни ҳуқуқи Сорок Сараков ба прокуратура нисбати муаллифони филми «Пингвини моей мамы» иск метанд мувофиқи статьяи 148 УКРФ. аз тарафи депутатҳо ҳамқадарш маълум аст ки депутати Госдумаи Российской Федератсия Виталий Милонов дастгирӣ мекунад заявлени ин ҳомиёни ҳуқуқа. санъат набояд мавзӯи мухолифат ва тақсимоти одамону ҷомеа гардад. санъат бояд ба ӯ муҳите ки дар ӯ вуҷуд дорад хидмат кунад ва агар ин санъат зараровар ва хатарнок бошад, пас ба мо чунин асар
лозим нест. Бози бисёр одамо агар дар ягон тема гап занем мегӯянд ки и дар телевизор, дар ахборот, дар новостиҳо нестай, значит ки дурӯғ. пас канен бовар кардан дар хутон фаҳмиден. бози дигар мавзӯъ боша, агар дар ҳол дар новостиҳо дар дигар ҷо гап мезананд, ай темара бошад дар новостиҳо хабарнигоро на он қадар паҳн карданда саростимагӣ кардестанд. Танҳо аз тарафи блогерҳо ва аз тарафи ягон одамои дона и кор паҳн шудеста ва фикрҳои худшона дар ин бора гуфтестиянд. мувофиқи маълумотҳои соли 2020 ширкати МТС дар ҳама кишварҳое ки ӯ қарор дорад хизмат расондагӣ ба 88 миллион муштарӣ, ки албатта аз ҳамин 88 миллион зиёда аз 90% ин муштариёни Россияе. яъне ки ҳамаи чӣ маъне дорад? Як шӯхии беақлонае ки ӯ намедонам ба чӣ хулоса омаданд ки чунин шӯхӣ кунанд, ки дин и барои шӯхӣ нест, лекин ҳамин сабаб метавонад бошад ки чӣ хеле гуфтем зиёда аз 90% шаҳрвандони Россиян ва албатта чӣ хеле ки мо медонем дар Россия чӣ қадар халқи мусалмон зиндагӣ мекунад. барои ҳамин хотир байкот кардани мо халқи мусалмон метавонад сабаби зарари молиявӣ хеле ҳам калони ин ширкат шавад. ҳатто боши дар ин бора чӣ фикр дорӣ? стоитай нависондан байкот МТС ё ин ки не, агар ки розӣ боше бинавис хэштег байкот МТС. касе ки намедонад хэштег аломати решоткае. ва дар охир мехоҳам як чизи мавзӯи муҳими дигаша гап занам, яъне ки бисёри одамо танҳо дар инҷа байкатӣ ривад кардесиянд дар бораи МТС. не, ман намегӯм ки МТС гунаҳгор нест, аниқтар шумо гуфтанем ки дар ин кор на танҳо МТС гунаҳгорай, яъне ки бо кияй. бози ман рӯйхати ҳамаша дар шумо мерасонам. яъне ки сериале ки баромадагиай прямой доступ худи МТС надорад, бале МТС доступ дорад дар як проекте ки ҷавобгоҳ ба стримингҳо, онлайн киноҳо ва и дар закритии канал, яъне ки канали маҳками платни мебарояд бо номи Кион. ҳамин сериале ки айни замон мо дар бораш гап задем. яъне ки якум чизе ки дар ин кор гунаҳгорай ва бояд ҷавобга бахшиш пурса и ширкати МТС ай. дуюм онлайн кинотеатри Кион ки дар зери МТС меиста. сеюм отзивое ки дар Яндекс дар бораи ана ҳамин платформа менависанд, яъне ки дастгирӣ мекунанд ва киноҳои ӯ боло мерава. Наталья Мешанина ва режиссёрии кинора, режиссёри дигар Зак Абдураҳмонов ва аз ҳамада ҷолибиш ҳозир шумо ҳайрон мешавед ки Зак Абдураҳмонов, бале бардор, ин одам аз Қазоқистон аст. чӣ хел ин одам метавонист ин кора кунад, ман ҳайронам. муҳимаш Евгений Сидоров, яъне ки ҳамин шахсе ки ҳамин шӯхиро кардестай и озвучивад мекунад, яъне ки чизе ки дар сценария нависондагиай. албатта ӯ медонист ки чӣ гуфтестай, не ки гуфт. бале бардоро, аз ҳамада муҳимаш ки ман дар охири видео мехоҳам бугум, ман ягон каса ба ягон ҷанг, ба ягон чӣ даъват намекунам. ягон каса, мо ҳама тарафдори сулҳем. дини ислом худаш беҳтарин диние ки тарафдори сулҳай, сулҳ мехоҳад, яъне ки дар ҳамин одамо расонидан дар корай, дар комментариёшон, дар социални сетошон ки бахшиш пурсанд, гуноҳи худшона ба кала бигиранд, то ки дигаро ин кора накунанд. тамом. ҳамада хайр бародаро, то видеоҳои оянда.